муҳоҷирони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, намедонед ки ба кӣ раведу бароҳат ба боварӣ равед, акай Абдукарим дар хизматон аст. салом алайкум бачаҳо, ина худованд насиб кунад ай сарҳад гаштем. Не бачаҳко ҳама биёин бачаҳо, чӣ хел гузаштем? Сиҳат саломат бо хуставу раҳба худо ба шукр нағз рафтон будем, мошинашон беҳтарин, гарми хунукӣ надорад, нағз рафтон досем мана хоҳишманду бошам омода рафтан гирем. раҳмат ман худам дуюм маротиба аст ки мошини ҳамин одам ки рафтесам. تا گوش ننمانیم ندانیم که نان چیست تا باره نسوزیم ندانیم که خانیم канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.